Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Ҳама бародарои мусулмон, ҳама бародарои муслимда. Бародарои тоҷик, як хабари бад шунавидем амирӯз. Як хабаре ки беҳад бад. Як бародари тоҷики мо ай Қурғон, ай кӯи беш дар Истра ҳамин кор шидагиай. Кати якта қирғиз, якта урус, якта армян. Ҳамин гапош камтар мегрезад, чӣ хеле мешава. Ин бародари мо мехеза, короче, ҳамин киргиз қати як ба як мебура, қати ҳам қирғиз як ба як мезанам, киргизам мезанад адин. Бародар раҳмати, худо раҳматш кина, ҷоша ҷаннат, шоистаи ҷаннатш кина, биҳишти фирдавса насиб бигардона бародарҷон. Ҳамин бародари мо медора як хона, баъд ҳамин чӣ хеле ки дар мо фаҳмондагиам хешта бошон, ман ҳамин гапа гуфтестам. ҳамин бародари моро занг мезанам, номеро шайҷой меёва занг мезанам, бародар ҳама семияш мақсад забдивад мекунад, гапҳои қабеҳ мезанад, бародари мо номус тоқат намекунад, меброя беран, ҳамин дари падеза ҳуй мекунад бромаданда ки ҳамин қирғиз дар дил мақсад дар дилш бакоша, ҳамин дар ҳуйкунад бромаданда ки дар дилш мезана мекаша, бародари мо иш меғалта, бародари дигариш медара уша дар дастш мезанад, ҳамин як сертификат ҳамин гапанаш дар даст мезан, дастша мебарад. мақсад ин бародараш вақт чӣ мекунад, то балинсара мебаранд ки ҳаҷа зан мезан мега худо раҳматш кунад, гизаш бародар. ин овози қирғиза қати урусои армян ҳар сеша қапидаги мақсад маҳкаман ин қирғиз гашта гуфта ки ма задум ма кардам, короче ҳамихел ҳар сешози маҳкаман мисол чӣ гуфтан ин бародаро, ҳамин бародар дар ёрдам кунем, дастгирӣ кунем ҳама каса, ҳамон бародар ҳаст дар казатирсоиш ки гап задагим картаи Сбербанки ҳаму бародараш, ҳаму хештабои худаш бо иншаалло ма пага ай пеш мерам, ҳама шумо дар ишон метон, ман ба худо тоқат намекунам дар ин коро. Ай даст мучанд камия мо иншаалло ёрдам мекунем бародарҷон, худо биҳишти фирдавса насиб бигардонад. Мора чиба ҳама гап задеса бародар, мора ҳама гап задеса, мо ҳама чиба мо дуруж нишида наметонем бародаро. барои кадом сабаб боша, барои кадом кор боша. Любой одамаш мора гап зеса, узбакш мехеза гап мезана, уш мехеза гап мезана, помилиш мега ма помили ма тезик нест. Чиба мо сарҷам намешаме бародаро? Ай чӣ каме мо шумо? Ҳамаи баён ранги мо шумо инсона. Бародаро сарҷам ше мо тоҷике мо якдигармона падешка дастгирӣ кунем, мо обрӯмон камтар баланд шава, як ҷудасармона баланд карда битонем. Барои чӣ кадом сабаб чӣ гуноҳ дорем ки дар ҳама ҷо шуморо гап мо шуморо гап занам, мо ҳам хел чашмона пӯшида бигзарем, ҳеҷ вақт мо чашмона намепӯшем. Иншааллоҳ ба вақтҳои наздик мебинам ки тоҷик кия. Ай тоҷик дар шери нар нест, ай тоҷик дар бандаи муъмини мусулмони нахелӣ шедри гуфти гапо гурдаву дилдор неста. Иншааллоҳ бародаро, ман ҳамавақт дар халати бародарои тоҷикам ҳастам, ман барои тоҷики Тоҷикистону барои апаву хоҳарои тоҷикам ҷон ва дареғ намедорам. ҳамин бародара биё бародаро сарҷам шем дастгирӣ кунем, город Истра, Ашан Истра мезанем ва пеш ҳамин бародара мерем. мо иншааллоҳ ман саҳар худам мехезам ҳаминҷо мерам, ҳозир дар ҳаминҷо номерои картаи Сбербанки ҳамун бародара мемонам, ҳага мо мерам ай пеш гап мезанам. дигар ягон чӣ гуфта нестам, ҳама мехоҳам илтимос биё мо сарҷам шем, ҳамин гапҳоро бо пага мезанам. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. бародар як бор дига худоҷон ҷод ҷаннат шад насиб бигардона биҳишти фирдавс. амин. аллоҳу акбар. من بچه رو بزنم چی روی بکنیم؟ ای خاک موج